дар ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 октябр то 16 ноябр маъракаи фароғатии иттилоотӣ дар бораи пул баргузор шуд. ин чорабиниҳо дар шаҳри Душанбе, шаҳри Гулистони вилояти Суғд ва дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон гузаронида шуданд. ба ҳайси спикерҳо дар ин маърака Мавзуна Чориева, Субҳон Ҷалилов, Таҳмина Баҳронова, Нафиса Имронова, Мунира Оқилова суҳбат доштанд. дар қисмати фароғатӣ меҳмонон аз ҳунарнамоии овозхонҳои шинохта Чоршанбе Аловатов, Ҷаҳонгир Зарипов, Рустам Азимӣ, Мубориз Усмонов, Зафар Абдуалимов, ҳамчунин аз ҳунарнамоии гурӯҳи Ваяш ва ҳаҷмнигорон Умед ва Ҳабиб фароғат доштанд. оё муносибати мо бо пул дуруст аст? биёед фикр мекунем ки муносибати мо бо пул чӣ хел аст. оё мо дуруст захира мекунем? хуб, оё мо барои расидан ба масалан мустақилияти молиявӣ қарорҳои дуруст қабул мекунем? ва оё мо дар интихоби нақшаҳоямон озод ҳастем? ва будан ё набудани пул барои амалӣ шудани нақшаҳо то чӣ андоза кӯмак мекунад? яъне пул агар бошад, кадом корҳоро анҷом додан мумкин аст? агар набошад, чӣ корҳоро метавонем ки анҷом бидиҳем то пайдо шавад? хуб, ва дар идомаи маъракаи пул мо ба ҳамин чиз таваҷҷӯҳ мекунем ва аслан шумо ба ҳамин саволҳои худ ҳатман ҷавоб мегиред. имрӯз спикерон, яъне нафароне ки бо шумо суҳбат мекунанд, аз таҷрибаи ҳаётии худашон суҳбат мекунанд. ҳамаи онҳое ки барои суҳбат даъват шуданд нафароне ҳастанд ки дар самти худашон хеле муваффақ ҳастанд, обрӯ доранд, эътибор доранд, ширкат доранд, хуб соҳибкории хуб доранд. яъне онҳо ҳам аз як чизи хурдакак ва ҷузъие шурӯъ карданд ва имрӯз ҳамон чиро барои шумо нақл мекунанд. замоне буд ки ӯ барои алови танӯр ғӯзафоя ҷамъ кард, замоне буд ки ӯ нон бурд ва фурӯхт то барои масалан харидари лавозимоти варзишӣ пул ҷамъ кунад. Мавзуна Чориеваро даъват мекунем. марамат. имрӯз мавзӯи пул аст. биё ман сухан мекунам аз хурдсолӣ. аз хурдсолӣ ман зодаи шаҳри Кӯлоб ҳастам. дар онҷо қабул набуд духтароне ки ба мисли писар машқ мекунанд, бо писарон мегарданд. валекин ман мӯ надоштам, ба мисли писар либосҳои писарона мепӯшидам, бо писарона бозӣ мекардам. бисёр як калимаи урусӣ меравад. вай накунанд, маро сур накунанд ки аз мобайни ҷурабозӣ. барои ҳамин мақсади асосӣ ин буд ки вақте ки ман касбро падари ман интихоб кард, пеш аз касб интихоб кардан ман ваъда додам ба худам, ба номуси худам ки то рӯзе ки ман қувва дар тан дорам, бояд бар он боварие ки падар бар ман дод барои писараш надод, бояд ман қонеъ истам. якум ба пул, ман пулро аз куҷо ба даст овардам? ман хурд будам, вақте толори варзишӣ мерафтам, дар он ҷо саҳар ман ҳам дарс мехондам, дар боз машқ мекардам, дар бокс, дар гӯштин. дар он ҷо барои ман пул пурсидам, барои толори варзишӣ ки мумкин 2 сомон буд, агар хато накунам, ё 3 сомон. барои ман хело вазмин буд ки ман падари худро бигӯям ки барои ман пул тема, барои толори варзишӣ маблағ барам. рости гап акаи Сулҳон гуфт ки номуси мо намебардошт, ҳамин буд. ин буд соли 1999 сол. ман синфи 1 будам. рости гап дар ёд аст. бисёр касо мегӯянд хурди дар ёд нест, не ки ҳаст. вақте ки ман омадам, бо модар гуфтам ки ман агар 10 кило орд биёрам, эзум биёрам, шумо нон мепазем ки ман бозор рафта фурӯшам? аввал волидайн рад карданд, валекин падар аз гуфти худаш аз дигар тараф нигоҳ карду, гуфт бале, барои чӣ не, биё сар мекунем. рӯзе расид ки ҳамин аз 10 кило мо 100 кило орд мезадем, дар як рӯз савдо мекардем. ба замени ин ҳама ман ҳар як боре ки нон мебурдам барои худам 50 дирам мегирифтам, аз сари ҳамун маблағе ки ман нон мебурдам. ва баъд аз ин падари ман худаш кулолгар буд. ман гуфтам ки солҳои мо тавлак хеле вай буд, ҳама кӯдакҳо дӯст медоштанд, ҳамин тағораро мегирифтанд, тавлак мекарданд. ба хотири ҳамин ман гуфтам падар иҷозат ҳаст ки барои ман як тавлак бисозед. вай майда як тавлак сохта. ман вақте ки бо дӯстон бозӣ мекардам ва ё
хоҳиш кардан. Аз ҳамин бо ма саргам тавлакфурӯшира. Ва бо рӯзое расида буд ки хай мо варзишгаро ҳар рӯз кросовки медарондем. Барои ҳамин появзолдузиро сар кардам. Барои ман як чизро суми ҳалол ёфтам. Барои ман урусо мегӯям яманоқати барои ман сари хамӣ набуд. Вай меҳнати ҳалоли ман буд. Варзиш бемаблағ намешавад. Лекин варзиш бояд қувваро дар намади аввал бонад, баъд маблағро. Вақте ки мо сар мекардем, ин аз 50 дирам ҷамшид, вақте ки ман ба залҳо мерафтам, барои худам либосҳо, таҷҳизоти варзишӣ ва дар ҳолатҳое ки барои мо душанбе Париж буд, рости гап. Амун солое ки вақте ки ман хурд будам мерафтам, вай суми худам буд, вақте ки мардои калон мусобиқа меомадам, мо бо ҳамроҳӣ ва ё мерафтам. Ман суми худам доштам. Ман танҳо мегуфтам ки падар, модар иҷозате ки ман равам. Танҳо ҳамин буд. Солҳо гузашт. Ман аз ҳамин сар кардам. Вақте дар дохили Тоҷикистон, берун аз Тоҷикистон, дар чемпионати Осиё, ҷавон, олимпиада, дар ҳамаи ҷойи маблағ барои ман лозим буд. Мо маош мегирифтем, буд шахсоне ки дастгирӣ мекарданд. Агар ман зиёд бигӯям, ман зиёдтар аз 100 давлат баромад кардам. Дар таҷрибаи бокси ман 280 рақобат аст, аз ин 2 мағлуб аст. Ҳамаи ҳамин ман 13 сол, 6 сол баъд аз 6 солагӣ худа шинохтам. 19 солагӣ ман соҳиби медали бозиҳои олимпӣ шудам. Дар 13 сол ман танҳо ҳам аз пасандози худ, ҳам аз волидан, ҳам аз дӯсто, ҳам аз давлат сум истифода бурдам. Баъд аз 13 сол сумо боз баргашт барои ман. Боса ма дар деҳа таваллуд шудем, як 45 сол пештар ва ҳамин гуна дар оилаи мо ҳам дар мавриди пул ва сарват ва пул ҷамъкунӣ чизе намегуфтанд. Хуб ё кам мегуфтанд ба хотири он ки шояд волидони мо низ мисли аксарият мардуми деҳот буданд, дар деҳа буданд, шояд худашон намедонистанд ки масалан бо пул чӣ хел сару кор бояд кард, чӣ хел пула ҷамъ кард. Модарам кор намекард ва фақат падарам кор мекард. ва аввали солҳои 90 дига маҷбур шуданд ки бираванд ба Русия, мисли аксарияти нафарои дигар, ва падарам рафт ба Русия. Хуб мо донишҷӯ ва чизи бисёр аҷоиб ки ҳоли ман фикр мекунам ва бисёр ҳайрон мешавам амин аст ки ҳар ҳафта аз куҷое барои мо пул меёфтанд медоданд барои душанбе омадан, барои дар душанбе дар манзили иҷора зистан, барои хуб хурду хӯрок, барои ҳар чиз дигар. ва ман акнун ҳис мекунам ки воқеан ҳам дар хона нақши зан бисёр муҳим аст. чӣ хелу пулҳоро ҷамъ мекард, аз куҷо ҷамъ мекард ва мисли мо чӣ хел метавонист ки нафсро идора кунад, чӣ хел метавонист ки таҳаммул кунад, тоқат кунад, онро ҷамъ кунад ва барои писари донишҷӯш бидиҳад. Хуб зиндагии мо ҳам дар душанбе мисли зиндагии бачаҳои минтақаҳои дигар буд ва на пули зиёдтар ва на манзили худӣ. яъне манзили мо манзили иҷора буд мисли ҳамаи дигар ва ба хотире ки камакак сарфакор бошем мо чӣ кор мекардем? Мо масалан дар хона худамон хӯрок мепухтем, худамон орд мехаridем, худамон нон мепухтем ва ҳоле ман нон пухта метавонам роҳат ва ҳатто дар тоба, дар сковородка, мисли агар касе шумо тайёр мекунед мисли кекс мешавад, бисёр баланд мешавад, агар сарпӯша камакак мепӯшед ва бисёр бомаза мешавад. хуб ин ба хотири харҷи зиёд надоштан буд, ба хотире ки мо наметавонистем пулҳое ки модармон барои мо медиҳад аз пулҳои намедонам аз Русия бо 100 азоб фиристода. ҳоле аст ки интиқолҳои пулӣ ҳаст, шумо дар чанд сония пулро мегиред. замоное ки мо донишҷӯ будем, мардум пула намедонам дар таги намедонам пойафзолшону дар гиребони курткашону намедонам дар куҷоҳо пинҳон мекарданд ва меоварданд бо 100 азоб. ва оё мо метавонистем ки ин пулҳое ки бисёр бо азоб барои мо фиристодан онро дар душанбе чош бидиҳем? Наметавонистем.
шахсан ман наметонистам фақат ба ҷуз аз нон ва ҳар чизи дигари зарурӣ қаламу коғазу дафтару китоб ва пули манзили иҷора дигар ба чизе сарф намекардем. Ман аз модарам бисёр миннатдор ҳастам ва падари ман ҳамеша мегуфт ки зан дар хона бояд дуст бошад, камакак дуст бошад. шояд шумо ин мақола фаҳмиден, дар мардуми кӯҳистон ҳам хеле мегӯянд зан бояд камтар дуст бошад, ба хотири он ки маблағе ки шавҳар овард камакакаш як тараф монад. ҳар намедонам ғизову намедонам қанду чизи ҳар чӣ ки ба хона меоранд камакакаша зани бо ақл чӣ кор мекунад? як ҷо пинҳон мекунад ва шумо ҳайрон мешавед вақте ба хонатон як меҳмон тасодуфан меояд, ҳамсартон ҳама чира меорад болои дастархон, зе ки шумо худатон фаромӯш карда будед. яъне зан воқеан ҳам дар сохтани зиндагии мардҳо бисёр нақши муҳим дорад. дӯстам азимина даъват мекунам ки барои шумо модарои азиз чанд суруди ҷолиби худро пешниҳод кунад. зинда бошед. خفتی مادرم علمهایت به پیشی من تو نمیگفتی مادرم جهت شبایی به خوابی کشیدی از برای من در این زمین بیشتی من توی جانم مادرم پیش پذیری پای توست مادرم وجودی من فدای توست مادرم نباشین تشکر میگم راهبری اطلس تاکسی تهمینا بهرانова مرامت ёрдами худро ба буҷети оила расонам, ба шавҳарам расонам, чунки барои ӯ ҳам ҳамон давраҳо вазбин буд, кор мекард, лекин пули он қадар зиёд ёфта наметавонист. Ҳамин давра ман ҳунаре ки худам доштам аз модарам ёд гирифтагӣ будам, пухтупазро нағз медидам. Ман якчанд намуд ширинӣ мепухтам ва дар мағозаи шавҳарам ба фурӯш мемондам. Ҳамин чиз ба буҷети оилаи мо низ ёрдами худро расонд ва ман ҳам хурсанд будам ки ёрдами худам дар оилаи нав ташкилшудагии худамо бисёр истифода бурданд. Ба ман боз пул лозим аст ки ман хона харам. Барои ман ин бисёр чизи муҳим буд. ҳар як пули ёфтагии ман вазифаи худашро дошт. Албатта ин интизоми истифодабарии пул ҳамон оне ки ман дар хурдиам ёд гирифтагӣ будам ба ман бисёр лозим шуд ки ман худамро дошта тонам, худамро қапида тонам. манам мехостам либосҳои зебо пӯшам, мехостам ки бо дугонаҳоам ба ресторан равам. вале вақте ки ман фарзандонамро медидам ва бисёр ният мекардам ки дар оянда онҳо мустаҳкам шаванд, ман ин чизро камтар чӣ мегӯянд регулировка мекардам. ҳамин зиндагии манро нигоҳ карда низ фарзандои ман ҳам ҳамин чизро ёд гирифтанд, чунки ман ин тарбияро чунки дар дили худам ки буд ба онҳо ҳам ёд медодам. писарчаи калонии ман барои ёрдами ман ва барои он ки аз ман пул напурсад, ӯ бисёр навохтани гитараро дӯст медошт ва бо интернет истифода бурда ӯ рекламаи худашро монд ва ба худаш гурӯҳи шогирдонро даъват кард ки
навохтани гитараро ёд метиҳанд ва онҳо ба ӯ пул медоданд барои ҳамин дарси додагиаш. ин якум пуле ки ӯ дар зиндагиаш ёфта тавонист. дар оянда ӯ бисёр корҳои дигарро машғул буд ки пул кор кардан ёд мегирифт. ҳамин духтарчаи худам ҳам 13 сола буд. ӯ нақшкаширо дӯст медошт, картина мекашид. ӯ ҳам низ бо истифодаи интернет ба ман нагуфта, ман намедонистам. ӯ ҳамун нақшҳои худро ба фурӯш монда будааст ва картинаи ӯро мехариданд одамҳо. ӯ реклама мекард ки нақшаҳои хушрӯро дар оинаҳои мағозаҳо кашида метавонанд барои соли нав ва якчанд мағозаву тарабхонаҳо ӯро фарёд карданд ки ҳамин навороро ба мо пеш аз соли нав кашидатӣ ва маблағи пулӣ барои кораш дода буданд. ӯ 13 сола буд, писарчам 15 сола буд ва вақте ки ман ин чиза фаҳмидам, ман бисёр хурсанд шудам ки ман тавонистам ки фарзандони худамро ёд диҳам ҳамин чизро. истифодабарии пул ва қадри пулро донистан ба ҳар як шахс ин бисёр чизи лозим аст, чунки ҳар як фарзанди ман аллакай пасандози худашро дошт, копилкаи худашро дошт ва баъзе вақт ҳам мешуд ки онҳо аз ҳамун пасандози кардагии худ, ман аз кор монда шуда меомадам, мегуфтанд ки имрӯз мо ва ҳамун мактаби русия мехонданд праздник дорем. Мегуфтам барои чӣ? Чунки онҳо аз пули худашон питса заказ карданд ва ҳозир ҳамун доставщик питсаро мебиёрад ва мо хурсандӣ мекунем. ман барои худам мондагӣ будам ки хона харам. дар муддати 9 сол ман кор кардам, пасандоз кардам барои он ки ман ҳамчун зан медонам ки мафҳуми зан дар оила бисёр ҳам муҳим ҳаст. вақте ки дар оила зан бисёр бо ақлона, бо фаросат, бо тарбияти ки гирифтааст аз падару модараш, оиларашро ба нақшагирӣ мекунад, ҳам молу пул, ҳам тарбияти фарзанд. ин барои на танҳо оилаи худаш, ин барои ҷамъият бисёр чизи муҳим мешавад. барое ки фарзандони мо ин яке аз шахсони ҷамъият ҳастанд ки давлати моро ба пеш мебаранд. ин ояндаи мо ҳастанд ва ман фаҳмидам ки ман ин ҳама соле ки ман зиндагӣ кардам то ҳамин давра беҳуда нагузарондам. ман хондам, ман ёд гирифтам дар соҳаи нақлиёт. вақте ки ман омадам, ман намедонистам соҳаи нақлиётро, вале ин соҳа ба ман пул бояд меовард, ман бояд кор мекардам ва ман ҳамин чизро омӯхтам. бисёр ба семинарҳо худамро навистам. хуб, ва ман бо камоли майл даъват мекунам барои як лаҳзаи хушиас чоршанбе аловата маромад. دردت با جانم ای یار جانم شیرین زبان من دردت با جانم خندو لبان من ای یار جان من شیرین زبان من دردت با جان من دل دیوانه مستم спасибо, ташаккур зиёд. Зинда бошед. Ману ту патент надорим, а? Шаҳодатнома надорим. Пенсиява умедвор шуда наметонем. Пинаме сум, пул. Опа. Ист, бен, профессионал в деле. Эй! Стрелки и трикот бегадам, ошно. Ассаламу алейкум. Ая, михе худашан, неопределенный, хавати нашал. Биётон хона ба. Эй! Инҷа биё? Рости гапагам пули нақд нест ҳозир. Пули нақд нест. Недавно фаҳмидам ки орд бо қимат мешудааст. 2 тонна орд харидиам де. Раҳмат.
ой اینجا بیو جابر تلفن داری؟ Телефон? او دارم. نویس. 92 323. من نفهمیدم ازدواج اش بیا ما بزنم امیرا ایست این مادر گوشی زدن گیر خدا ترقی کرده. این میپرسی؟ کجا چند بدرم نگی تو؟ 25 من 25 سالگی من بیزنس شدگی بیزنس. ако гӯш кунед балку финансовое образование грамотность туда-сюда надорем ягон хуи совети таком молодежь бояд чико кунем намонида идея ганда осон так мери номад ба 10,000 кредит мегири як сол ба баъд мери баъди як сол номи меним ба 15,000 ба кредит мегири ако вай адо шавад чико мекунем бад ихи бесавод ту мана мери баъд аз як соли дигар номи ба 20,000 мегири 15,000 ина мети ҳарди ту паруштил меши 5,000 меши кайф хурда мегари круга барот дите сансара номи метед барои ин кора кардан документ кардан дар кор так барои документ кардан пул дар кор так давай сади мечиним бизнесе сар мекуним ман 100 мондам биё мана сатако اینا صدیما давай голова 1000 гирифтем кун документ кардан дар кор телефон ҳайми ҳай ко мана این تلفن по-любому номери ҳами ту ҳай ман документ тайёр мекунам ман ба занг мезанӣ то гап мезанем тамом киам телефон тайми те банои заредаш мурда монадага ман пеши одамои бегона шарманда нашавам всё давай бизнесе занӣ то документ тайёр шавад ман телефон мекунам майлаш давайте ако барори кор гап нест бачаҳои зур барори кор ако гап нест ман мегирам ту мегири вай мегира круговорот гӯш кун шариф بقفیره جا بیو و من спикеринга ба худ даъват мекунам дизайнер боно мунирав қилова марҳамат зиндагӣ ман ҳам як монанди шумо зани оддӣ духтари оддӣ дар даврони шӯравӣ таваллуд шудам ва ба воя расидам падарам духтур уролог буданд мумкин ки инҷо нишастагон мешиносанд эргашев уролог модарам муаллима устоди донишгоҳи давлати хуҷанд доктор илмҳои сиёсатшиносӣ оқилова ва солҳои 90 хеле ки косубҳон гуфтанд гузариш шуд ҳама ҳайрон шуд чӣ кор кунем соҳибкорӣ кунем ва ана ҳамин мумкин ки таъсири оила ҳатман зан сарфагори сари оташдон беҳ аз чӣ мегӯем савдогари ҳиндустон бинобар ҳамин аз зан чӣ гуна он молияро истифода мебарад ки қарор додам барои худам соли 2012-2013 ки кифоя ман донишгоҳ дигар дар судан намехоҳам боқимонда ҳаёти худро мехоҳам ки бо он машғулияте ки ман дӯст медорам аз хурдӣ кашидадӯзиро нағз медидам гуфтам остальное время падарам мегуфтанд ки ҳамаи амун васеъ кардани бизнеси худатро бояд ки аз ҳамун маблағҳое ки ҷамъ мешавад ин ҳам аз ҳамун ба ҷойгоҳи нигоҳ карда пойдароз кардан яъне васеъ кардани бизнес аз ҳисоби қарз гирифта онро гардондан не дар ин ҷо бонкҳо намояндаҳои бонкҳо ҳастанд мегӯянд ки қарзро ҳам бояд ки идора кард дуруст масалан хонае ки соҳиби худохоҳат гаштем он ҳам бо воситаи ипотека мегӯям ҳар моҳ пулиша медиҳед лекин шумо бояд ки пешакӣ аллакай нақша биред ки оё аз уҳдаш мебароед ё намебароед аз они мо нақша намекашанд мегӯяд банкрот шуд ё ин ки мо бизнесро месозем ҳамсоямо фалон чӣ кард ко манам ҳамуна карданам дар кор лекин мо нигоҳ намекунем ки кадом омилҳо ҳастанд яке дониш дорад дигаре ҳунар дорад сеюм аллака дорад ё ғайру ва ҳоказо имрӯзҳо ҳамчун мутахассис оид ба ҳунармандӣ беш аз қариб 10 сол дар ассотсиатсияи тараққиёти сайёҳӣ зарафшон кор кардам дар соҳаи сайёҳӣ аз ҷиҳати сайёҳӣ ҳам бо соҳаи сайёҳӣ ҳам шинос ҳастам ва малакаи таҷрибаи педагогӣ устодӣ барои ман имконият медиҳад ки тренингҳо гузаронам дар чорчӯбаи лоиҳаҳои гуногун ҳамчун консултант мушовир кор мекунам яъне то қадри имкон ҳамаи он донишу малакае ки дорам ҳамашро истифода мебарам мумкин ки аз як тараф баъзеҳо гӯянд ки эмунира ҳам ин тарафанда ҳам вай тарафанда ҳам вай тарафанда лекин ба фикрам он чизе ки баъзан масалан бо ҳамкоронамо гап мезанем ки якта фармоиш шуд ҳамин корат зиёд лекин мегӯяд ки ҳамон одамро гирифташа нагардонам ё ин ки ҳамон вақт фикр мекунам ҳолон ки вақт кам бошад ва ҳамон фармоиш
фаври бошад фикр мекунам ки ҳамин агар худо шумо насиба додагӣ бошад пеши по кардан дар кор не. мегӯям хай 2 соат камтар хоб мерам, ҳамин шаб 3 соат хоб рафтим, дигар шаб 2 соат хоб рафтим. хай мегӯям агар аз боло ҳамин чиз барои ту омада истода бошад, аз он истифода бурдан дар кор. фарзандони ҳамсоя мо муқоиса мекунем. фалончи бачаш ин хел, ин ҳамсоя ин хел, вай дугонавай чӯ бача ту накардоси фалон бисмадон. лекин мо бояд фаҳмем ки имрӯзҳо мо тенденсия тамоюли муваффиқият, тенденсия успешности ҳамин хеле ҳам баланд ва аз назари ман асосӣ бигзор ки ҳар як шахс худро дар ҳаёташ ёбад. худро дар ҳаёт ёфтан. ба фикри ман худро дар ҳаёт ёфтам. ман даъват мекунам аз Нафиса Имронова. Маромад. вақти манам хеле буд ки ман аз соати 8 то соати 4 мехондам. баъди соати 6 то соати 7 ман либос медухтам. баъде ки соати 2 шаб то 5 саҳар ман дар як компания кор мекардам, тӯй ороиш медодам. яъне шабо меомадам, ҷои тӯйхонара оформлят мекардам. ва ҳамин хел буд ки ман барои хуб фақат 3-4 вақтам дошт. лекин чӣ хеле ки гуфтам ки падару модар мара ёд додан, мақсад мондан, нигоҳ накарда ба ҳамон мақсад расидан. ва рӯзе мешавад ки ман коллекция тайёр мекунам ва коллекцияи ман $1000 ба дастам мебиёрад. лекин бизнеси худам аз $300 сар кардам. ҳамон вақт $300 почти 2500 сомон буд. ман маоше ки гирифтам тақсим мекардам. аз куҷо амира ёд гирифтам? яъне падару модар аз хурдакӣ ки сума меёфтанд барои духтари калонӣ, барои духтари дуюмгӣ, барои духтари сеюмгӣ, барои чорумгӣ, барои панҷумгӣ ҳама тақсим мекарданд. имо мефаҳмидем ки ҳамин моҳ ман ба либос намехаранд. либосе ай духтари сеюм мерасад ба ман мемонад. ба мо ай кӯдакӣ расчёт гирифтем да. расчёт мегирифтем ки ин моҳ моҳи ман нест, моҳи дигар моҳи ман мешавад. ва тоқату сабри пайдо мекардем. ман ягон бор дар кӯдакӣ дар ёдам нест ки ман пеши оча омадам гуфтам не бихар чунки ман меҳнати очама дидам. ва дар вақте ки очаам қадам мегирифт ба бизнес, мо қатъи вай ҳама якҷоя будем. очаам нагуфт ки не шумо равед хоб кунед. очаам бачаам агар хоҳӣ биё қатъи ман шин. ман ҳисоб надониста сабзи дар пешам буд, сабзира ҳисоб мекардем. бояд 40 сабзи барои як оши калон мекардем. ман ҳамура ҳисоб мекардам. аз кӯдакӣ цифр қатъи кор сар мекардем. ман сум дар даст ёфтам, ман суми худ ман тақсим кардам. то ҳозир бошад бренди ман дар Центральная Азия дар ҷои 5 аст. ин ҳамаш барои он ки пуле ки дар дасти ман меомад, ман аммо пула ҷудо карда, фикри карда, баъд начала тратить, да? Тратить то понятие, что я просто так не взяла деньги, не купила машину. До сих пор, то ҳозир бошад, ман ҳаваси мошин надорам. 10 сол ҳаст ки ман дар равиши тарроҳӣ ҳастам. ҳамкурсои ман ки медонам ки дар 5 курсӣ омадан тилло дар сараш, дар дастош, баъди тӯй бовар мекунад ҳозир дузандан ё ки ягон салонда кор мекунанд. ман ҳамон вақт фаҳмидам ки худо ба шукр ки дар вақтҳои мушкилӣ падару модар мадан сабру тоқат ёд доданд. чӣ ба мо ҳозир ҳар яки мо омада имрӯз як таърихи зиндагӣ шумо ба гуфта истем ки медонем ки дар мардуми тоҷик ҳамин хел ҳаста ки ҳамсояро нигоҳ дорем. ягон бор ҳамсояро нигоҳ накунед. ҳама вақт зиндагии худ ва мақсади худа нигоҳ кунед. ҳозир бошад дар бренди ман 20 занак кор мекунанд. занакое ки дар деҳа зиндагӣ мекунанд, мо худмон пеши ваё мерем, тартиб метиҳем ваёра, яъне як ҳунари ёд метиҳем, дарс метиҳем и сума кор метонанд кор кунанд. аввал ки ман барои дузандагон сум медодум, ай 1000 сомон сар кардам маҳош. медонем ки ваё меомадам пагаи дигар либоси нав пӯшидагӣ, расходашон тамоман дигар. мобайни моҳ сум надоранд дар даст. ман мегӯям чӣ ба шумо сумам хеле сарф мекунед? ҳозир ҳар як коргари ман дафтарча дорад. дафтарча ман худам ваё талаб кардам ки суме ки иҷада кор мекунед, қадридорӣ кунед, баракат кунед. ҳар чизе менависед, ҳар чизе расход мекунед, менависед. бовар мекунед дар муддати 2 сол қатъи ман кор мекунанд, ҳама хонаошо ремонт карданд, ҳама либосу вақт ба вақт мегиранд. бозор просто так они не идут. ман ҳама на фақат суми худам контрол мекунам, суми коргароам контрол мекунам.
дар чорабинии мазкур ба ҷуз аз спикероне ки болотар гуфтем иловатан меҳмонони дигар низ суҳбат карданд. Насиба Баҳронова оид ба оғози пасандозкунӣ аз курсии мактабӣ суҳбат карданд. Абдураҳим Шарафзода бошад дар бораи сарфакорӣ дар вақти омодагӣ ба тӯй суҳбати ҷолибе дошт. Спикери дигари мо Саломат Қурбонова дар бораи он гуфт ки сарфакорӣ ин хасисӣ нест ва ба нақшагирӣ ва доштани захираи пулӣ ҳамеша муҳим аст. Искандар Икромӣ бошад дар бораи 3 қоидаи идора кардани пул ва қайду назорати хароҷоти ҳаррӯза суҳбат дошт. Дилфуза Сафармаҳмадова дар бораи он гуфт ки чӣ гуна замони бемор будани ҳамсараш ба қароре омад ки бояд шабона дар коргоҳе фаъолият карда, рӯзона ба нигоҳубини ҳамсар ва фарзандони хурдсолаш машғул шавад. имрӯз бошад мо як қиссаи зиндагӣ нақл мекунем ки чӣ хел мо пула кор кардем ва чӣ муносибат дар мобайни бизнесу кор пул қатъ мешавад. ба фикри ман чунин чорабинӣ бисёр ҳам муҳим ҳаст ҳам ба ҷавонон ва ҳам ба занҳои соҳибкоре ки нав кору фаъолияти худро сар карда истоданд, чунки мазмуни пул дар зиндагӣ ин як чизи муҳим аст. Агар шахс бо пули худ идора карда тавонад, ӯ ҳар як коре ки дар зиндагиаш ба нақша гирифтааст иҷро карда метавонад. ҳар як одаме ки сум кор мекунад вай бояд қадри пул донад. ин чорабинӣ барои он аст ки одаме ки вақту соат барои сум метиҳад бояд ҳамон вақт қадридорӣ кунад. масъалаи идоракунии пулро ман аз хурдсолӣ омӯхта будам, чунки падари ман ҳамчун иқтисодчӣ ҳамаи фарзандҳои худро идора кардани пулро аз хурдӣ ёд дода буданд ва ҳамин чизе ки ман аз хурдӣ ёд гирифта будам дар давом дар зиндагиам бисёр ба ман ёрӣ расонд ки ман як корхонаи худро кушода тавонам ва идоракунии пулро дар ин корхонаи худ дуруст бароҳ монда тавонам. имрӯз дар чорабиние ки ном дошт дар бораи пул дар шаҳри Бухтар гузашт иштирок кардам ва ҳиссиёт, яъне ман чӣ ба худ гирифтам аз ин чорабинӣ, асос ҳамин саргузашти нафароне ки қайд карданд ҳаёти худро аз ҳаёти худ аз саргузашти худ гап заданд ба хулосаҳои зерин маро овард. дар аввал барои шахси муваффақ шудан, новобаста аз оне ки шумо ки ҳастед, барои шахси муваффақ шудан дар аввал бо сабру тоқат ва шукргузор будан дар кор аст. дуюм ин коре ки ба шумо маъқул аст ба ҳамон кор машғул шудан дар кор аст ва сеюм ин доимо дар раванди дониш будан дар кор аст. ман имрӯз дар ин чорабинӣ хеле чизҳоро омӯхтам, ба худ хеле чизҳои нағз ба худ гирифтам ки оянда боз ҳамин чизҳое ки омӯхтам ҳамирӯз дар зиндагиам истифода барам. ин чорабинӣ бисёр ба ман маҳқул шуд, бисёр як чорабинии хос буд ки масалан оиди кам масраф кардани маблағ ва пул буд ки дар ин ҷо бояд мо кам масраф кунем маблағро, эконом карда, пасандоз карда. бисёр дар ин чорабинӣ бисёр чизҳои хубро ман аз худ кардам. то ин ҳол ман хело пасандози худро фикр мекардам, ба ин дараҷа не. боз ҳам бисёртар ман машғули ин чизҳо шудам ки бояд пас аз ин чорабинӣ боз бисёртар маблағи худро дар чизҳои ночиз сарф накунаму бисёртар пасандози худро захира кунам. ман аз ин чорабинӣ бисёр мамнунам ва хоҳиш дорам ки ин хел чорабиниҳо бисёртар баргузор шавад ва мо ҳатман иштирок мекунем. бисёр розиам аз ин чорабинӣ. саломат бошед. бисёр муҳим аст чунин чорабиниҳоро дар ноҳияҳои дурдаст ва маҳаллаҳои дурдаст гузарондан, чунки наврасону ҷавононе ки ба ҳаёти мустақил қадам мегузоранд аз имкониятҳои истифодаи пул ва чӣ гуна пулро идора кардан бархурдор шаванд. дар доираи чорабинӣ меҳмонон филми бисёрсерагии дӯконро бо завқ тамошо карданд. шумо ҳам имкон доред ки дар баробари ин сериал суҳбати пурраи спикерон, чанд таҷрибаи молиявии ҷолиб, тавсияу маслиҳатҳои муфидро вобаста ба пул аз сомонаи www.pul.asia пайдо кунед. мавзӯи пул барои ҳар иштирокчӣ наздик ва фаҳмо аст. мо дидем ки иштирокдорони маҳфилҳо бо таваҷҷӯҳи хоса қиссаҳои ҳаётии спикеронро гӯш карданд. шояд бисёриҳо бори аввал дар мавриди идораи пулӣ фикр карданд. ба худ гуфтанд ки вақти он расида ки муносибати худро бо пул тағйир бидиҳанд, сарфу харҷи худро ба нақша бигиранд ва ҳарчи зудтару барвақттар масъулияти идоракунии пулҳои худро ба дӯш бигиранд.